салом ба мухлисони сершумори Барселона. Якчанд сухан доири ҳамлагари нави ҳайати асосии даста Ферран Юдгла. Дар ҳайати асосӣ будани ӯ қариб тамоми мухлисони Барселонаро дар саросари дунё ҳайрон кард. Ба ғайр аз Хави, худ ӯ иқрор менамояд ки ба шок афтод вақте ки аз дақиқаҳои аввал вуриди майдон шуд. Юдгла гуфт ки суби рӯзи бозӣ вақте ки Хави ба ман гуфт ки имрӯз бозӣ мекунӣ, ман хандидам, зеро ин боварнокарданӣ буд бароям. Ин кори Хави исбот мекунад ки новобаста аз синну сол Хави ба тамоми футболбозон бовар дорад, зеро Люк де Йонг ягона ҳамлагари сиҳат буд, вале Хави ба бозингаре ки ҳеҷ кас ӯро намешинохт бовар кард. Мегузарем ба хабарҳои муҳим. Френки де Йонг оҳиста аз боварии мухлисон баромада истодааст ва шояд бозингари захиравӣ мегардад ё ки ӯро ба фурӯш мегузоранд. Агенти Эрлинг Холанд Мино Райола иброз намудааст ки онҳо барои Боруссия Дормундро тарк кардан саросима нестанд. Дар Барселона тасмим гирифтанд ки ҳарчи зудтар 5 футболбозро дар моҳи январ фурӯшанд. Хави мехоҳад ки то 12 январ Ферран Торрес ва Эдисон Кавани ба Барселона ҳозир шаванд. Ҳама ин хабарҳо дар барномаи имрӯза. Аз шумо мисли ҳар вақта дӯстон лайк ва дар канал обуна шудан, аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо поза ёнбошро гиред, мо бошад сар мекунем. Дӯстон, боксинг дей дар Англия қариб омад ва дастҳо дар муддати кӯтоҳ рақобатҳои зиёд мегузаронанд. Аммо то сар шудани боксинг дей моро имрӯз дар Италия ва Испания бозиҳои ҷолиб интизоранд. Тамошои рақобатҳоро бо 1x метавонед ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд. Вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди BARSATG. Ҳамаи маълумото дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Нимовизатгари марказии Барселона Френки де Йонг аллакай аз боварии мухлисон баромада истодааст. Ҳангоми иваз кардани де Йонг дар бозӣ бо Элче, бисёри мухлисон дар Камно ба ҷои кафкӯбӣ задан ба ӯ ҳуштаг мекашиданд. Худи Френки эҳсос карда истодааст ки бозингарони ҷавон ҷои ӯро дар ҳайати асосӣ танг доранд, вале то ҳол ҳамчун бозингари калидӣ Хави ба ӯ бовар дорад. Гави ба дараҷаи дар ҳайати асосӣ ҳунарнамоӣ дорад ки агар Педри сиҳат шавад, барои Хави муаммои мушкилтарини нимовизатгарони марказиро дар ҳайати асосӣ интихоб намудан мегардад. Серхио Бускетс, Френки де Йонг, Гави, Нико, Рики Пуч. Чунин ба назар мерасад ки хатти ҳамлаи мо Запорожье аст, хатти муҳофизаи мо Москвич, вале маркази майдон мисли Бентли. Бадбахтона Глуштеламон кайҳо шикофи калон шудааст ва бояд ки ҳатман автоген шавад ё Глуштели бе ӯ биёрем. Шумо чӣ мегӯед дӯстон? Агенти ҳамлагари Боруссия Дормунд Мино Райола ба саволи рӯзноманигор ки оё Холанд пешниҳоди Барселонаро интизор мешавад ё ки ба дигар даста гузаштанаш низ мумкин аст, чунин посух дод: Холанд агар хоҳад дилхоҳ дастаро интизор мешавад, на танҳо Барселонаро. Мо ҳоло бо ягон дастаи Аврупо қарордоди пешакӣ надорем ва кӯшиш мекунем ки беҳтарин вариантро барои Эрлинг пайдо кунем. Ман ҳеҷ гоҳ рад накардам ки Холанд боз як соли дигар дар Боруссия мемонад. Агар пешниҳоди қаноаткунандаро пайдо накунем, ҳатман дар Боруссия як соли дигар боқӣ мемонад, гуфт Райола. Аввал ин ки ягон дастаи аврупоӣ мисли Райола аблаҳ нест ки қарордоди пешакӣ кунад бо ин аждаҳор. Барои қарордоди пешакӣ кардан Райола ҳатман 40 миллион евро мукофотпулӣ барои худаш, 20 миллиони дигар барои падари Холанд ва баъдан 75 миллион еврои дигар барои трансфер талаб мекунад ки дар маҷмӯъ 135 миллион евро мегардад. Дар ин нарх Мбапперо аз ПСЖ арабҳо харидан мумкин аст ё ин ки 4 муҳофизатгари беҳтарин барои рақобатро дар даста пурзур намуданд. Онҳое ки мегӯянд ки Холанд ҳеҷ гоҳ ба чунин дастаи миёна ба мисли Барселона намеояд, хотиррасон менамоем ки Роналдино ҳам ба дастаи миёна омада буд ва баъдан худамон шоҳид шудем ки баъди гузариши ӯ Барселона ба кадом даста мубаддал гашт. Барселона тасмим гирифтааст ки бо якчанд футболбоз ҳамкориро қатъ намояд. Дар бошгоҳ мехоҳанд дар моҳи январ якчанд футболбози номдорашонро фурӯшанд, то ки ба талаботҳои ферплей ҷавобгӯ бошанд. Каталониҳо нақша доранд ки аз фурӯши Филиппи Каутино, Самуэл Умтити, Нето, Люк де Йонг ва Сержино Дес маблағи кофӣ барои трансферҳои нав ба даст меоранд. Ҳамаи бозингарони номбурда шомили нақшаҳои Хави нестанд ва барои фурӯши онҳо Хави розигӣ додааст. Яке аз сабабҳои асосии фурӯхтани Каутино ва Умтити маоши онҳо дар даста мебошад ки Каутино 24 миллион евро маош дорад, Умтити бошад 13 миллион. Бо чунин маоши гарон дар дастае ки ҳоло бозингар намеёбад барои ҳайати асосӣ, илова бар ин футболбозон захиравӣ бошанд, шубҳанок аст ки ягон даста хоҳиши харидани чунин футболбозонро мекунад. Барселона агар онҳоро ройгон ба ягон даста туҳфа намояд ҳам бурд мекунад, зеро фонди маоши футболбозонро хеле ихтисор менамояд.
12 январ Барселона барои суперҷоми Испания рақобат мекунад ва хавӣ мехоҳад ки то ин рӯз Ферран Торрес ва Эдинсон Кавани аллакай дар даста бошанд. Тибқи хабарҳо Барселона бо Кавани аллакай шартномаи якнимсола бастаанд ва мувофиқи он Кавани розӣ шудааст ки 6 моҳи аввал маоши паст гирад ва дар соли оянда маоши кам гирифтаашро ҷуброн менамояд. Аммо мушкилӣ дар он аст ки трансфер фақат дар он сурат амалӣ мегардад ки Манчестер Юнайтед шартномаро бо Кавани қатъ кунад. Манчестер Юнайтед барои ройгон омадани Кавани ба футболбоз 4 миллион евро мукофотпулӣ додааст ва бешубҳа ин маблағро аз Барселона талаб мекунад. Барселона хоҳиши ройгон ба даст овардани Каваниро дорад ки ба фикри ман ин бисёр кори хатост. Кавани бо вуҷуди 34 сола буданаш дар ҳар як дақиқаи бозӣ бо тамоми вуҷудаш барои даста мубориза мебарад ва ҳар як дирами маошашро бо виҷдони пок кор мекунад. Қариб тамоми ҳамлагарони Барселона айни замон ба як пои Кавани арзиш надоранд ва шахсан ман боварӣ дорам ки дар Барселона Кавани беҳтарин натиҷаҳоро нишон хоҳад дод. Шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстон? Ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол дар Инстаграм ва Телеграм канали Барсатиҷи обуна нашуданд, хоҳиш мекунам ки бо мо ҳамроҳ шавед. Дар он ҷо ҳар рӯз аз 30 хабар зиёд партофта мешавад. Ссилкаи Телеграм ва Инстаграм канал дар описанияи ин видео. Аман бошам Муҳаммад Гаиров бо шумо хайру хуш намекунам, зеро имшаб 1 соат пеш аз бозӣ, яъне соати 22 ба вақти Москва дар прямой эфир во мехӯрем. Бачаҳои оча, то боздид.